бузургтарин пулӯишгоҳи ёби руди 5 дар ноҳияи Ҳамадонӣ. Он бо кӯмаки молии Бонки Осиёи Рушд сохта шуда 36 гектарро ташкил медиҳад. бояд оби 5 дар ин ҳавзҳо пок шуда ба канали ноҳияҳои Ҳамадонӣ, Восе ва Фархор резад. аммо бо вуҷуди пулӯиши об аз ин ҷо регдор берун меояд. раиси Ҳамадонӣ мегӯяд, поксозии оби 5 дар ин ҷо хеле камтар аз меъёрҳои эълон шудааст. 68-70% бояд оба соф мекард, лекин афсуски мутаассифона ҳозирада имсола 20% мо оба соф карда додисем. ин акн муроҷиат шидагия, мактуб кардагия мо ҳамон одамое ки лоҳияро пешниҳод кардагиан омада мебинанд хай сабабоша бояд вайд. маълум нест барои бунёди ин пулӯишгоҳ чӣ қадар маблағ сарф шудааст. дар оғоз ин тар хеле зиёд ситоиш мешуд. мегуфтанд мушкили оби пок ҳал мешавад. пулӯишгоҳ кори дастгоҳҳои обкаширо сабук ва умри онҳоро дароз мекунад. аз қум ва реги таҳшин коргоҳи шиша сохта хоҳад шуд. вале тарҳи бузург ин умедҳоро бароварда накард. мақсади асосии лоиҳаи обтахшинкунӣ аз обоварҳо таҳшин кардани лоиқаҳое ки ба воситаи дарёи Панҷ ба канали Чӯбек ворид карда мешавад ва эмин нигоҳ доштани чархҳои оббарории дастпойгоҳи обкашини ноҳияи Восе ва Фархор мебошад ки солҳои тӯлонӣ аз кор мебароварданд. инчунин заҳкашу забурҳо аз лоиқа тоза карда мешавад ки баъди ба истифода додани ин иншоот хароҷотҳо камтар мешавад ва чархҳои кориам солҳои тӯлонӣ кор мекунад. канали Чӯбек дар ин минтақа калонтарин ба ҳисоб меравад. ҳавзаи он зиёда аз 50 000 гектарро ташкил медиҳад. ба воситаи об бештари заминҳои деҳқонони се ноҳияи минтақаи Кӯлоб обёрӣ мешаванд. дар мавсими замистон оби он баста мешавад то обравҳо поккорӣ шаванд. ин ҳам мушкилест ки гуфта мешуд пулӯишгоҳ онҳоро ҳал хоҳад кард. аммо чунин нашуд. акнун ноҳияи Ҳамадонӣ барои кӯмак ба ҳукумати марказӣ муроҷиат кардааст. маълум нест амалкарди тарроҳ ва бунёдкорони пулӯишгоҳ таҳқиқ хоҳад шуд ё не ва ки барои амалӣ нагаштани тар ҷавобгар хоҳад буд.